Салом алейкум бародаро. Инеҷа наму антеннои ширкатҳои мобилиянд. Инаи якумаш Вавилонай, мобангиш Тиселай, уш Мегафонай. Оно тарафгиш ай телевизорай чизай. Инаиш Билайнай. Ҳавиданай тарафай. Мақсад видеои 10-12 минута партисан ма аю тараф наметунам. Ҷои намеёра ба фикри ма хато задагиян. Ван да пастишу задагиян. У тараф дарай асман. Асман дабине баландай. А иҷа биёи видео партои мешава. И тараф ярхичо соз антенна наметия. Тисел омадаги на талеркоша калон каст, чорҷи каст. Хеле яки доим проблеми аст свет бумра. Занг зада намешава. Мобанги шай Тисел. Ба фикри ман агар аминора хуб фикр мекунанд, не боло да мезадан шу, не иҷа да мезадан шу. Ани баланди да мезадан шу кӯнда. Тарафам мезад связ. Ясмандани полни мезад. И тарафам мезад. Овардан да намиҷа шу мундан намедунем ё интернет соз нест. Хай мешавад анаи тарафҳо мешавад, инаи тарафҳо наздикиҳо мешавад, тарафи пӯл мешавад. У тарафи мода намешавад. Тарафи шарқӣ мешавад, шарқи ҳавид мешавад, чӣ мешавад? Тарафи ҷануб, шарқи ғарб, тарафи шимол, тарафи нав шарқи ҷанубушда видеои бисёр партисан намешавад. Инеҷа ҳамун рӯи селай. Рӯи селай на мардум хунак ҳайсан буд нӯ шуда овай ов мерава иси биём деҳора. Ина уже мардум дар болои ҳамин селам бо хунак аст. Не овай сарҷуборам хел мерава. Мардум ов мехӯранд. Аз ин ҷошани сёмка менем мепартоем. 1 соат 2 соат барои як видеои 5-6 минута аю тараф загрузка мена. Ана иҷада тезтар мегзарад. И оваям тараф меояд ҳавзи калми меояд. Инеҷа турбақати у тараф меравад ҳавид. Эсентия ҳавид меравад. Турба заминаи у тарафа ов мекунад. Ина об. Иҷашам вада пиравотай вада подкаштагидан ям кор меям. Иҷадам об мерезад. Иҷадам об мерезад. Иҷада асёб да як асёбай ноҷ як гесчароз каргибдан у гесчарози кор намена. Иҷада асёбай болодан бо асёбай. Асёборо кор намефарманд. Тараф алашхон. Инам турбақати ов меравад.